Раҳоӣ аз бунбасти коммуникатсионӣ яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. Ба ин мақсад ҳазорҳо километр роҳҳои автомобилгарди аҳамияти минтақавию байналмилалидошта, нақбҳо, пулҳо ва роҳҳои оҳан бунёд ва таъмиру тармим мешаванд. Бунёду навсозии роҳи Душанбе Бохтар идомаи тадбирҳоест, ки барои ба стандартҳои ҷаҳонӣ расондани қитъаи роҳи байналмилалӣ дар ҳудуди Ҷумҳурии Тоҷикистон, таъмини зудҳаракатӣ ва таъмини пешрафти иқтисодиёти миллӣ равона шудааст. корҳои асосии таҷдиду навсозии роҳи мазкур, ки ду марҳиларо дар бар мегирад, ба итмом расида. айни ҳол насби аломатҳои роҳ, кашидани хатҳои уфуқӣ ва тозакунии паҳлӯҳои роҳ идома доранд. масофаи умумии роҳи бунёдшаванда 73 километр буда, дар ин ҷо корҳо аз соли 2017 оғоз ёфта, дар он мутахассисони маҳаллию хориҷӣ бо техникаву механизмҳои замонавӣ ба кор ҷалб шуда буданд. ҷиҳати татбиқи марҳилаи аввали лоиҳа, ки 33,2 километрро ташкил медиҳад, корҳои заминӣ, монфаршкунӣ, гузоштани деворҳои ҳимоявӣ, хобондани лӯлаҳои обгузар, бунёди такядеворҳо, равшаннамоӣ ва дигар корҳо бо саҳми масъулону мутахассисони маркази татбиқи лоиҳаҳои таҷдиди роҳҳо иҷро гардида, барои анҷоми корҳои боқимонда имкониятҳои мавҷуда самаранок истифода бурда мешаванд. дар марҳилаи аввали лоиҳа ҳамчунин 4 пули мошингузар, 4 гузаргоҳи зеризаминӣ барои интиқоли чорво ва техникаҳои кишоварзӣ, 2 гузаргоҳи зеризаминӣ барои чорво ва пиёдагардон бунёд ёфтанд. дар татбиқи марҳилаи аввали лоиҳаи таҷдид ва навсозии роҳи Душанбе Бохтар беш аз 200 коргару мутахассисони соҳа, 93% маҳаллӣ ва 80 техникаву таҷҳизоти муосири роҳсозӣ сафарбар шуда буданд. татбиқи лоиҳаҳои имрӯза бо як раванди махсус ё раванди хоса амалӣ карда мешаванд. яъне агар қаблан лоиҳа танҳо таҷдид аз насозии роҳро дар бар гирад, имрӯз як комплекси ҷузъиётҳои алоҳидаро дар бар мегирад. аз ин қабил мо номбар карда метавонем ба монанди насби хатҳои равшандиҳӣ бо истифодаи қувваи офтобӣ, энергияи офтобӣ, ҳамзамон сохтмони хонаи модару кӯдак, таваққуфгоҳҳо, бозорчаҳои мавсимӣ барои занҳое ки дар шафатиро зиндагӣ мекунанд ва шароити мусоид овардан ба онҳо барои амалӣ кардан ё ки беҳтар барои амалӣ кардани тиҷорат, фурӯши маҳсулотҳои хонагӣ ва беҳтар кардани сатҳи иқтисодии хоҷагӣ мебошад. ҳамзамон дар доираи лоиҳаи мазкур компоненти алоҳидаи барномаи гендерӣ, ки дар он сатҳи саводнокии занҳои ҳамшафатиро баланд бардошта мешавад, ҳам дар масъалаи ҳуқуқи оилавӣ, ҳам дар масъалаи тиҷорат, ҳам дар масъалаи ҳуқуқи андоз баланд бардошта мешавад ва инчунин компоненти алоҳида аз фонди энергияи тозаи бонки осиёгии рушд амалӣ карда мешавад, ки дар доираи он як қатор лоиҳаҳои ҳамшафати роҳ бо оби ошомиданӣ таъмин карда мешаванд. хусусияти ин компонент дар он аст, ки дар доираи компонент мазкур бо истифода аз қувваҳои офтобӣ, энергияи офтобӣ, насозҳои обкаш насб карда мешаванд ва дар доираи он обкашӣ ба деҳаҳои дурдаст бо роҳи хобонаи қувваҳои обкаш, обгузар амалӣ карда мешавад. аз президент миннатдорем, ки барои мо ҳам хеле роҳҳо сохтанд. нақс хеле беҳтар шудааст. Худо шукр, мисол президенти кишвари мо мисол барои халқ, барои ободонии халқ бисёр меҳнатҳо кард. раҳмат, миннатдорем мо барое ки пеш чӣ хеле раҳ майдаи танг буд, ҳозир раи калони хушуб аманеш дига мисол соз рафта 3 сол мебинем, барое ки ҳар вақт таъмир бисёр мекардем. ҳозир худо ба шукр 1 сол як бор таъмир мекунем. роҳи мазкур ба талаботҳои роҳҳои дараҷаи байналмилалӣ ҷавобгӯ буда, дар доираи лоиҳа назорат ва идоракунии корҳо ба зиммаи машваратчии байналмилалӣ вогузор шуда, ҳамзамон дар ҳамбастагӣ бо машваратчӣ ва мутахассисони маҳаллӣ назорати он амалӣ мешавад. лоиҳа дорои озмоишгоҳи худ мебошад, ки ҳам сифати масолиҳи истифода бурдашуда ва ҳам технологияи корӣ зери назорати қатъӣ гирифта шудаанд. роҳи мошингарди Душанбе Бохтар дорои 4 хати ҳаракат буда, паҳнои он аз 23 то 27 метрро ташкил медиҳад. пас аз татбиқи лоиҳа мутобиқи стандарт, роҳ ба дараҷаи 1Б шомил мешавад. ин дар ҳолест, ки қаблан роҳ ҳолати ногувор дошта. тибқи арзёбии мутахассисони соҳа, бо паҳнои то 14 метр ва 2 хати роҳ танҳо ба дараҷаи 3 баҳогузорӣ мешуд. шукронаи истиқлолият, шукронаи пешвои миллат мекунем, ки ба мо чунин роҳи бемушкилӣ сохта доданд. мо дар ҳамин роҳ рафт омад дорем, ки ба тамоми талаботҳои ҷаҳонӣ ҷавобгӯ мебошад. ҳамин роҳ пештар дар 2-3 соат мо борро бурда мерасондем. ҳозир бошад
1-1.5 соат ва ҳамун ҷои мехостагимон рафта мерасем. мо аз ин роҳсозо хеле розием. мо роҳ рафтесем, бисёр муҳайё карданд, бисёр хушур. боиси тазаккур аст ки лоиҳаи мазкур аз ҷониби Бонки Осиёии рушд дар ҳамкорӣ бо фонди ОПЕК ҳам дар шакли грант ва ҳам дар шакли қарз маблағгузорӣ мешавад. Фармоишгари лоиҳа Вазорати нақлиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон, агенти татбиқкунандаи он, маркази татбиқи таҷдиди роҳҳо, машварачии байналмилалии ширкати Кокси Олмон ва паймонкорон ширкатҳои Бейсин марҳилаи аввал ва дар марҳилаи дуюм Синохидро Corporation Ltd ҷумҳурии мардумии Чин мебошанд. Маблағи лоиҳаи мазкур беш аз $203 миллион Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро ташкил медиҳад, ки дар марҳилаи аввал 96,38 миллион ва дар марҳилаи дуюм 107,5 миллион доллар сарф гардид, ки дар он саҳми Тоҷикистон ҳам назаррас аст. дар лоиҳаи мазкур ба инобат гирифта шудааст 40 километр роҳ, 9 адад пул, 8 ададаш аз навсозӣ ва 1 ададаш таъмир, ба инобат гирифтани қубурҳои обгузар 46 адад, ба инобат гирифта шудааст равшаннамоӣ, ҳудуди ноҳияи Хуросон, ҷамоати Садриддин Айнӣ ва ҷамоати Қизилқалъа ва роҳравҳои пиёдагардон. имрӯз дар роҳи Душанбе Бохтар марҳилаи дуюм корҳои сохтмонӣ дар марҳилаи ба анҷомрасӣ қарор доранд. дар рафти корҳои сохтмонӣ дар марҳилаи дуюм 218 коргари маҳаллӣ ва 72 коргари чинӣ бо истифода аз 101 техникаву таҷҳизот дар ду баст фаъолият мекарданд. дар баробари сохтмони роҳи Душанбе Бохтар аз дарёи Вахш дар ҷамоати деҳоти Қизилқалъа қариб 1 километру 70 метр оби нӯшокӣ барои ҷамоати деҳоти Қизилқалъа ва оби полезӣ барои заминҳои корам аз ҳисоби роҳи Душанбе Бохтар сохта шуда истодааст ва айни ҳол корҳои сохтмонӣ дар марҳилаи ба анҷомрасӣ қарор доранд. бояд гуфт ки ин иқдоми роҳсозон зиндагии мардуми маҳаллиро ба маротиб осон намуда барои беҳтар сохтани вазъи иқтисодии онҳо имконият фароҳам меорад. аҳолии маҳаллӣ ниҳоят аз ин тасмими роҳсозон хушҳол буда барои муҳайёсозии шароитҳои мусоиди зиндагонӣ миннатдоранд. Здравствуйте, я Заикин Петр, я из России, города Кургана. Вот, езжу в Таджикистан, хорошие дороги, на Курган-Тюбе. Вот что могу сказать. Отличные дороги. Непосредственно в Курган-Тюбе, вот в Бохтар, я уже еду 5-й раз. 5-й раз? Да, и дорога отличная. Президент так старается у вас, чтобы дороги были хорошие, чтобы водители ездили. роҳи Душанбе Бохтар, ки дар ду марҳила таҷдиду навсозӣ шуд, рӯзҳои наздик ба истифода дода мешавад. Бунёду навсозӣ роҳи мазкуру аҳамияти иқтисодиву иҷтимоӣ дошта дар беҳтар намудани сатҳи зиндагии аҳолӣ ва рушди иқтисодиёти мамлакат заминаи воқеӣ мегузорад. Кароматулло Атто, Шаҳноз Қурбон, Коммунсафар, Ҷумҳурият.